табақаи мо нестанд. Иё адига табақан, мо адига табақаем. Як бори дига бача қати ҳава ҷурагита мебинам, қати ҳами хорпуштаки бешох хафа мекунам. Фишори мара ту доим баланд мекунӣ. Ча, ношикрӣ накун. Одам бояд гузаштаи хича фаромӯш накунад. Фишор ма ту баланд кардӣ. Ай дастҳои ки ҳамаам фишори ма одамай баланд охи. шуда. То дин арӯза оби чашм дар параи руд я майдану намеёфти кӯдак табити як бо имрӯз ака гавзан шудем шумо. келин куҷо рафта боша? Келин? ҷо рафта боша ин набераҳоям наметованд. Учаҷон? Биё бача. Иқа келина файрод кардам нестан, набераҳоям нестан. Куҷо рафтан? Ҳами дуои мо хона тоқа, ҳами ману ҳами хона. Куҷо рафта бошам? Биё бача. Ҷон ме. Созӣ. Учаҷон. Ҷонам. Созе саломатӣ худа. Раҳмат. Зинда боши учаҷон. Ана як фикр қатъи омадам, ки аст ку Сафарали шогирд майку. Ҳамун ҳар рӯз ҳамин хориҷа мерам, ҳамун як бачаи тавоиш дар Англия буда, дар куҷо буда, клубник мешунад, чӣ кор мекунад намедонам. Ҳамун сахт гирифтае ки ман бихезам бирам. Ман мегӯям эй бача ҳамиҷа дар ҳамин офиси ҳама рӯз худуди хай бо маошта баланд мекунем, не да ман мерам да мерам. Хай ки дигар мерам ора хапида намешавад. Ва ман гуфтам биё як маслиҳат кунем учаҷон. ин ҳам мау бор мол мондагӣ ки ҳеҷ канест ки соҳибӣ кунад, хай бо мо ҳам исӯсӣ мегардам. Намешава охи. Ҳамин Раҷабалӣ бачаи ҳамсоя. Ҳаминро фикр кардам ки ягона одаме ки камтарак хеле бачаи баномусу ба масъулияту бачаи тоза. Ҳаминро гирем бо хай камағал бо як зиндагиша меёва хай ҳамун боркашӣ ва аробакашӣ ва ҳамин чида хубтар нестад. Кор кунада сӯриша биё ҳам учаш кирсан, ҳам худаш кирсан. Бояд дуои давлат мешава учаҷон. ҳамира ку худат чӣ мегӯй ча? Ту бача мара ахмақ дорӣ? Ма тия дина бегаҳ насиҳат кардам ки аи почакандаи касофати бекор худта дур кур. Ту бо имрӯз ваям мегирӣ вазифа метӣ, барот корхона мебарӣ. Ту мара шарманда кардан мехоҳӣ? Дар ҳамун корхона камтарак обрӯ дорем, ҳамун обрӯмона тамом кардани ту. Чикор карда бечора? ҳамин дар куҷо касофати ҳамонро дидӣ? дар куҷо берагиша дидӣ? дар куҷо беномусиша дидӣ? филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписатсия кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.